ғофрон ғафуров муҳандиси заминсози ҷамоати деҳотӣ дадабои холуматови ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошад. ӯ ҳоло ба назорати майдони ангур баромадааст. дар баробари кори худ ба нигоҳубини ангур машғул аст. мегӯяд ки соли равон ҳосили ангур хеле хуб аст. аз ин сабаб дар бозорҳои кишвар фаровонии ин намуди маҳсулот дида мешавад. ангур захира бисёр мешавад. ҳосилҳои намудҳои ангуре ки дар инҷо ҳастанд якчанд намуданд: гулоб, тойфи гулобӣ, ҳусайнӣ, бедона ки ҳоло дар даруни заминҳо ҳосил ниҳоят баланд. ба маълумоти раёсати кишоварзӣ ноҳияи бобоҷон ғафуров дар ноҳия 3300 гектар майдони токзор мавҷуд буда, аз ин нишондод 2750 гектараш токзорҳои ҳосилдеҳ маҳсуб мешавад. соли 2021 токпарварони ноҳия дар маҷмӯъ 10 000 тонна ангур ҷамъоварӣ намуданд. соли равон бошад аз ҳисоби ҳосили фаровони ангур токпарварон мақсад доранд ки 15 000 тонна ангур ба даст оранд. зиёд буданаш ангура мо аллакай сардхона дар ноҳия 12 сардхона фаъолият мебарад. мо оз кӯшиш карда истодем қариб 3000 тонн 3000 тонн ангур мо дар сардхонаҳо захира намоем барои дар зимистон бозорҳо баровардан. мо кӯшиш карда истодем ангури навъи тоифи зимистона ба ҳисоб рафта дар сурати дар ҷои мусоид нигоҳдорӣ шудан метавонад то моҳи майи соли 2023 тамъу сифати худро нигоҳ дорад. масъулин мегӯянд ки нақша доранд дар сардхонаҳо то 3500 тонна ангур захира намоянд. ин амал метавонад нархи маҳсулотро дар бозорҳои кишвар мӯътадил нигоҳ дорад. аллакай ҳозир ман дар ноҳия қариб 80 гектар токҳои хавозавӣ бо усули шаҳри турсунзода карда истодем. албатта ҳосилнокии баланд мебошад. навъҳои ки ҳусейни, победа, шоҳона асосан навъҳое ки ба содират равона шуданд мо зиёд карда истодем. албатта ба хориҷи кишвар ҳам хоҷигиҳо содират карда истоданд. навъҳои шоҳона, навъҳои ҳусейни, кишмиш то қадри имкон мо содирот карда истодем. аз ҳисоби фаровонии ҳосили ангур дар шоҳроҳи дадабои холматов гӯшаи деҳқон ташкил карда шудааст. нархи ин маҳсулот ҳоло дар ин минтақа барои 1 кило аз 2 то 3,50 дирҳам арзиш дорад. деҳқонон мегӯянд ки соли гузашта нархи ангур дар кишвар гарон буд. имрӯз бошад нархи ангур дастраси аҳолӣ мебошад. тибқи иттилои муовини сардори сарраёсати кишоварзии вилояти суғд дар вилоят барои зиёд намудани соҳаи токпарварӣ чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. бад нест мо бо ҳамин маҳал мутобиқ ҳамин навъҳои ангури мана ҳусайнӣ, сиё, сафед, шоҳона, ғалаба, тоифӣ, мана кишмиши сиё мо ҳамихра вобаста навъу намуди маҳал мутобиқ бунёд карда истодем. мо дар вай ҳама ҳосилнокии ки ҳозир ки ҳам мана водии ҳисору шаҳри турсунзода мегиранд токпарварои моям ин миқдор ангурҳоро солҳои охир гирифта истоданд. дар ҳудуди вилояти суғд боғу токзорҳои нав аз ҳисоби барқарор намудани боғу токзорҳои кӯҳна ҷараён дорад. масъулин мегӯянд ки соли ҷорӣ аз ҳисоби навъҳои серҳосили содиротӣ корҳои барқарорсозии боғу токзор идома дорад. то имрӯз дар миқёси вилоят 1277 гектар боғу токзори кӯҳна барқарор шуда, то санаи 1 июли соли ҷорӣ 3116 гектар боғҳо 259,7 гектар токзорҳои нав бунёд карда шуданд. то аввали моҳи август токпарварони вилоят ҳудуди 3231 тонна ангур ҷамъоварӣ карда, нишондоди мазкур нисбат ба муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 1182 тонна зиёд мебошад. ва имрӯз дар вилоят 119 гектар токҳои бо усули воҳишӣ аз ҷумла дар ноҳияи бобоҷон ғафуров 86 гектар бунёд карда ва дар 5 соли охир мувофиқи вилоят тибқи дастури пешвои муаззими миллат мо бояд 2000 гектар ҳами хел марҳила ба марҳила ҳамун токҳои воҳиширо ба ҷои токҳои шпилерӣ иваз карда ҳосилнокие ки ангурро баланд бардорем. ҳангоми ба парвариши токзорҳо бо усули воҳишӣ гузаштан ҳолати ангур ба 400-450 сентинер расонида мешавад. аллакай ин усул дар ноҳияи бобоҷон ғафуров парвариш ва санҷида шудааст. яъне усули парвариши воҳишӣ ҳам сарфаи кам ва даромаднокии зиёд дорад, мегӯянд масъулин. таҷрибае ки
ангур парварони шаҳри ноҳияҳои Турсунзодию Ҳисор ки бо таври вошӣ яъне хавозавӣ ташкил карданд нисбати ин тоқҳо бартарӣ дорад аз ҷумла ман чӣ хел қайд кардам дар вилоят 119 гектар аз ҷумла дар ноҳияи бобоҷон ғафуров 86 гектар ки инҳо бо схемаи 5/4 5/5 3/3 шинонда шуда то 45-50 тонна яъне 450 то 500 теннери ҳосил гирифта истода. طبق اطلاع سرایاستی کشاورزی ولایت تا به امروز بجز از محصولات میوگی انگور جمع آوری حاصل همه نوع محصولات در مثال کارتوشکا و سبزی، پیاز، تربوز، خربوز، غله‌دانگی جریان دارد. تا 1 ایول سال 2022 در حدود ولایت با چنین مقدار محصولات جمع آوری شدند. غله‌دانه 223482 تنه، کارتوشکا 89065 تنه، سبزیجات 183063 تنه، پولیزه 68311 تنه، میوگی ها 58964 تنه، انگور 3211 تنه، گوشت 31774 تنه، شیر 158831 تنه، تخم 443603 تنه، عسل 308 تنه، ماهی 334 تنه. طبق اطلاع وزارت کشاورزی سال جاری در جمهوری در میدان 611 از 8000 گکتار زراعت کش شده است که زیاده از 60% به زراعت غله‌دانه، سبزیجات و پولیزی راست می‌آید. به حالت تا 1 آگوست سال 2022 در ولایت سوخت در حدود نزدیک به 280000 گکتار کشت زراعت‌ها گذرانده شده جمع آوری حاصل ادامه دارد. گزارش سید مختار سیدانور، نعیم جان ایوبов و نسیم جان رحیمов برای برنامه اطلاعاتی خبر.